Бинобаи иттилои рӯзномаи Коммерсант интихоботи навбатии президентӣ дар Русия бо иштироки Владимир Путин мегузарад. Кремл сценарийҳои гуногуни интихоботи президентии соли 2024-ро таҳия мекунад. Блоки сиёсии дохилӣ бар он аст ки президент Владимир Путин дубора ба мақоми сарвари давлат пешбинӣ мешавад. Овоздиҳӣ тибқи нақша сурат мегирад. Бояд тазаккур дод ки интихоботи навбатии президентӣ дар Русия 17 марти соли 2024 таъин шудааст. Интизор меравад ки маъракаи интихоботӣ моҳи декабри соли 2023 оғоз гардад. Иттилоъ медиҳад Амид Хобар.